зарбулмасалу мақолҳои олмонӣ. август ҳаво гарм набошад, нон 3 маротиба гарон мешавад. камбағалӣ скрипканавозиро ёд медиҳад. бекорӣ оғози ҳамаи камбудиҳо. паррандаи калон лонаи калон дорад. дар нодорӣ ҳама гуна нон хуш аст. аз баҳр дида одамон бештар дар шароб ғарқ мешаванд. дар ҳолати хашму ғазаб ақл гум мешавад. дар ҳар як рамма гӯсфанди сиёҳ ҳаст. дар торикӣ махфӣ гап задан осон аст. меҳмони хушсӯҳбат азизи хонадон. чӣ гунагии рӯзро аз шомаш пай мебарӣ. шароб ба одам медарояд, ақл ба кӯза. шунавандаи бодиққат сухангӯйро хаста намекунад. аблаҳӣ ба сину сол кор надорад. зоғро тарбият кунӣ, оқибат чашматро мекобад. агар аммо набошад, ҳамаи корҳо хуб меанҷоманд. ҳама чиз мегузарад, ҳақиқат мемонад. хоҳиши маҷбурӣ хоҳиш нест. дарахти калон шамолро бисьёр мегардонад. меҳмон мисли моҳӣ аст, дер тоза намеистад. сухани нек бефоида нест. як дӯзд дар паҳлӯ беҳ аз 3 дӯсти дур. калимаи агар намешуд, падарам кайҳо миллионер мешуд.